дастурхони боз ки анвои мухталифи хӯрокҳои миллӣ дар он гузошта шудааст ва ин гӯшаи ҳунарҳои миллӣ ва мардумӣ ки ба дидаҳо мехӯрад ҳазорҳо километр дур аз ватан дар кишвари Саха Юқутистони Федератсияи Русия ороста шудааст. дар ин гӯшаи кишвари паҳновар ҳамватанони мо бо роҳбарии фарзандони баномусу баъори ватан роҳбари ҷамъияти тоҷикони кишвари Саха Юқутистони Федератсияи Русия Ҳодиоев ва муовини ҷамъият Маҳмади Каримов 30-умин солгарди истиқлолияти давлатиро бо шукргузорӣ аз неъматҳои он ба монанди сулҳу дӯстӣ, амнияту осоиштагӣ таҷлил мекунад. Дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского. Сегодня мы отмечаем День независимости Республики Таджикистан, 32-летие. Сегодня вот у нас в таком большом мероприятии собрались активисты, представители общественной организации Союз Таджикистанской Республики Саха-Якутия, также сотрудники Дома дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского. У нас здесь председатель Ассамблеи народов Якутии Александр Григорьевич Подголов. иди Тоҷикистон дар ин гӯшаи дурдасти кишвари паҳновари Русия дар сатҳи интернатсионалӣ таҷлил мешавад, зеро намояндагони халқияту миллатҳои дигар ки ба тоҷику Тоҷикистон эҳтироми баланд ва ба фарзандони ба номуси он эътиқоди бемонанд доранд баргузор карда мешавад. истиқлолияти давлатӣ имкон фароҳам овард ки миллат афту хиз, шикасту рехт, бурду бохт, муваффақияту нокомӣ ва билохира қисмати худро дар тарозуи ақлу виҷдон баркашад ва барои сохтмони давлати навин қадамҳои устувор бардорад. С национальным праздником и хочу им пожелать, чтобы на их земле всегда царил мир, добро, любовь. Так получилось, что Россия и Таджикистан всегда жили рядом вместе. И нам надо продолжать жить вместе. Как жить хорошие соседи? Уважать обычаи, традиции народов. И сейчас то, что происходит в мире, как раз, если вы заметили, мусульмане и христиане, которые по-настоящему верующие, поняли, что этим двум религиям надо объединяться. аз арзишмандтарин дастоварди миллати фарҳангсолори тоҷик истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 32 сол сипарӣ мешавад ки бегумон марҳилаи бунёди давлатдории навин, заминасозии ҳуқуқӣ, рушди соҳаҳои сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва иҳёи арзишҳои миллӣ ба ҳисоб меравад. маълум аст ки бо шарофати ин рӯйдоди бузургу таърихӣ халқи тоҷик соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчами давлатӣ, нишон, суруди миллӣ ва конститутсия гардида ватани азизи мо аз ҷониби ҷомеаи башарӣ ҳамчун давлати мустақил ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун сиёсатмадори сатҳи ҷаҳонӣ ташаббускори масъалаҳои марбут ба оби тоза дар сатҳи байналмилалӣ ва наҷотбахши аҳли башар эътироф шудаанд. Салому алейкум ҷавонони азиз, бародарони гиромӣ, шоир мефармояд ки ай дӯст файзи аҳвол аз беҳунар наёбӣ. Ай дӯст файзи аҳвол аз беҳунар наёбӣ, аз нахли бед зеро файзи самар наёбӣ. дар бӯстон дарахтон доранд мева ҳаргун, аммо ки меваи на аз ҳар самар наёбӣ. ва имрӯз ин меваҳое ҳастанд ки ин ҷашни истиқлолиятро ташкил карданд ва аз номи худам ба ҳамаи аҳли шакаргони ин торор як ҷаҳон ташаккур мегӯям ва асосгузори ин касе ки набошад аз раиси миллати ҷавонони тоҷико ба шумо як изҳори миннатдорӣ мекунам. худо ҳаматон нигаҳбон шавад барои кор кушоиши кор.
аъзоёни фаъоли ҷамъияти тоҷикони кишвари Сақа Ёқутистони Федератсияи Россия дар як ҳамоиши фарҳангӣ бо ширкати намояндагони дигар халқияту миллатҳои муқими Сақа аз 32-мин солгарди ба даст овардани ин неъмати бебаҳо оғози марҳилаи нави давлатдории тоҷикон бо шукӯҳи хос ва фавқулода беназир таҷлил намуданд. дар ин ҳамоиш тазаккур дода шуд ки истиқлолият нишони озодӣ ифтихор номус рамзи саодат ва бақои миллати тоҷик буда тоҷикистони азизи мо маҳз бо шарофати он ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардид ва дар харитаи сиёсии дунё бо ҳама хусусияти давлатдорӣ арзи ҳастӣ намуд. Нам очень приятно хотя бы раз в год сказать слова приветствия на вашем родном языке, так как мы в дружбе живем многие годы, многие десятилетия, и наша дружба российско-таджикистанская, она вот на самом деле ведущий очень правильно вот сказал, на протяжении всех советских лет мы воочию дружили на самом деле, и я сама лично в студенческие годы к нам приезжали ребята из Ленинабада, был такой город, да, и мы с ними очень дружили и строили вместе, штукатурили вот несколько объектов, которые до сегодняшнего дня очень красиво стоят и напоминают мне лично о наших совместных вот рабочих моментах, о студенческих вот наших вечеринках и так далее. Вот. И такая дружба, она продолжалась и после того, как ушел наш Советский Союз, и Таджикистан ожил своей жизнью, сохранил историю, и вместе с русским, с российским народом продолжает. И наши два президента, Владимир Владимирович и Эмомали Рахмонов, мы практически каждый раз видим по российскому телевидению, как много делается для развития и укрепления наших связей. И то, что на 9 мая он обязательно приезжает в Кремль. Сначала вас поздравить с нашим таким большим праздником и пожелать, чтобы на нашей финской земле вы ощущали себя как у себя на родине. Тепло и комфортно. Зачем ты не заметил, со мной заговори, а ты всегда не можешь. И о чем же это сказать, я ты смотри,
ҷумҳурияи Ёқутистони Федератсияи Русия бештар аз 4000 ҳамватанони бурунмарзии мо коru фаъолият менамоянд, ки миёни онҳо соҳибкорони муваффақ, олимони варзида, устодони донишгоҳҳои мӯътабари ин кишвар, муҳандисони номвар ва мутахассисони варзидаи сохтмону меъморӣ, нафту газ, корҳои кӯҳӣ мебошанд. ин ҷамъият бо роҳбарии фарзандони баномуси ватан, роҳбари ҷамъияти тоҷикони кишвари Сахаи Ёқутистон Ҳоди Оев ва муовини роҳбари ҷамъият Маҳмади Каримов пайваста ҷашну маросимҳои миллиро дар сатҳи баланд баргузор карда, миёни дигар халқияту миллатҳо фарҳангу дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии миллати тоҷикро муаррифӣ мекунанд ва дар густариши сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат саҳм мегузоранд. ҷамъияти тоҷикони кишвари Сахаи Ёқутистони Федератсияи Русия тантанаҳои иди истиқлолиятро бо ширкати меҳмонон аз ҷамъияти дӯстии Тоҷикистону Ёқутистон бо густурдани растаи намоиши ҳунарҳои мардумӣ, аксу осори гаронарзиши миллӣ, ки баёнгари дурдонаҳои таърихи имрӯз ва фардои ин миллати сарбаланди тоҷик аст, гиромӣ доштанд. ҷамъияти тоҷикони кишвари Сахаи Ёқутистони Федератсияи Русия бо роҳбарии Ҳоди Оев дар баргузории чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ, ҷашну идҳои миллӣ ва вохӯриҳои манфиатнок баъди таҳкими ҳисси худшиносиву нигаҳдошти фарҳанги баланди миллӣ дар хориҷ аз кишвар саҳми баланд мегузоранд. бояд зикр кард, ки иқдомоти созандае, ки дар Тоҷикистони азизи мо дар даврони истиқлолияти давлатӣ амалӣ гардидаанд, албатта ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат ва заҳматҳои содиқонаи мардуми шарифу сарбаланди тоҷик ба даст омадааст.
به خاطر حفظ این نعمت بی‌بهای تاریخی یعنی استقلالیت دولتی که شرط هستی و بقای ملت و کفیل فردای درخشان آن میباشد، هر یکی ما وظیفه داریم که من بعد از تمام دانش و تجربه و سعی و کوشش خود را به این راه پرشرف سفربر سازیم و با زحمت صادقانه وطنمان را باز هم آباد و زیبا و دولت صاحب اختیارمان را پیشرفته و مقتدر گردانیم.